салом дӯстон, рафтани Мбаппе аз ПСЖ гардишҳои навро пайдо мекунад. Килиан метавонад аз сери гуфтаҳои худ шавад. Қаблан ӯ ҳамеша иқрор мешуд ки мехоҳад дар дастаи рақобатпазир бозӣ кунад. Акнун бо омадани ҳамаи ситораҳои саршинос ба ПСЖ аз ин даста рақобатпазиртаре нест. Ӯ бояд чӣ кор кунад? Амалӣ шудани орзуи қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо бо чунин даста осонтару наздиктар мешавад. Аммо Мбаппе на танҳо дар дастаи рақобатнок, ӯ ҳамчунин мехоҳад дар чемпионати пурзуртар бозӣ кунад ки ҳадди аққал 3-4 даста барои қаҳрамонӣ мубориза мебаранд. Чемпионати Фаронса ба ин амбитсияҳои Килиан мутобиқ нест. Дар 10 сол як даста пайдо мешавад ва қаҳрамониро аз ПСЖ мегирад. Дигар гегемонияи ПСЖ боз идома меёбад. Баъд аз чунин трансферҳои бузург 19 даста дар чемпионати Фаронса барои ишғоли зинаи дуюм талош мекунанд. Дар бораи зинаи якум ҳатто андеша кардан мумкин нест. Мо имрӯз дар бораи ояндаи Мбаппе ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз душнед, мо бошад сар мекунем. Яке аз бозингарони дурахшонтарини Италия Лоренсо Инсини бо шаҳри Неапол оҳиста-оҳиста хайрухуш мекунад. Тибқи хабарҳо роҳбарияти даста бо ҳамлагар дар хусуси бастани шаҳрномаи нав ба мувофиқа расидан наметавонанд. Гуфтушуниди ҷонибҳо беҳосил ҷараён доранд. Инсини яке аз он футболбозонест ки муҳлати шаҳрномааш тобистони соли 2022 ба итмом мерасад. Ӯ мақсад дорад то шаҳрномаи нави ӯ ба Наполи шартҳои беҳтари молиявӣ дошта бошад. Он шаҳрномае ки ҷониби даста ба ӯ пешниҳод мекунад, бо бархе аз бандҳояш Лоренсо розӣ шуда наметавонад. Дар навбати худ Наполи шартҳои гузоштаи ӯро қабул намекунад. Ҳама ин ҳолатҳо ба он оварда расонидаанд ки Лоренсо омодааст то аз даста биравад. Неаполитаниҳо омода ҳастанд ки футболбози мазкурро тобистони ҷорӣ фурӯшанд то соли оянда ӯ бепул наравад. Нархи ӯро 25 миллион евро арзёбӣ мекунанд ва чунин нархи арзон ба муҳлати шаҳрномаи ӯ вобаста аст. Яке аз дастае ки пештар ҳам ба Инсини таваҷҷӯҳ дошт Интер буд. Имсол ин даста бозингарони зиёдро метавонад аз даст диҳад. Миланиҳо метавонанд кӯшиши ба даст овардани қаҳрамони Аврупоро кунанд. Нарх ҳам барои онҳо мувофиқ мебошад. Президенти ПСЖ Насир Ал-Хелайфӣ атрофи қоидаҳои молиявии ферплей ибрози андеша карда гуфт ки онҳо ғуломи қонун ҳастанд. Албатта мо қоидаҳои ферплейро медонем ва эҳтиром мекунем. Мессиро танҳо ба хотири он ба Париж овардем ки медонистем ин барои мо проблема нахоҳад шуд. Месси трансфери оламшумул аст ва фақат мо инро карда метавонистем. Намояндаҳои васоити ахбори омма бояд ба ин таваҷҷӯҳ кунанд. Умедворам ки Месси музди маоши бештарро талаб нахоҳад кард. Дар охир хандида гуфт соҳибмулки дастаи Париж. Метавон ба баъзе аз гуфтаҳои президенти ПСЖ розӣ шуд. Воқеан ҳам трансфери Месси таъсири зиёд дорад. Музди маоше ки ПСЖ ба Месси медиҳад, онро бо истифодаи ному нуфузи бозингар метавонанд ҷуброн намояд. Ҳам аз фурӯши пироҳанҳо, реклама, даромад аз сомонҳои иҷтимоӣ ва пахшҳои телевизионӣ. Имсол дастаи ПСЖ бо қоидаҳои ферплей бояд мушкилӣ пайдо накунад. Рамос, Вейналдум, Донарума ва Месси бепул ба ПСЖ гузаштанд. Музди маоши яксолаи онҳо баробар ба як трансфери Грилиш мебошад. Танҳо барои харидани Ашраф Ҳакимӣ маблағ сарф шуд. Аммо агар онҳоро бо АПЛ муқоиса кунем, он ҷо аз ҳисоби пахши бозиҳо дар телевизион маблағ зиёд ба хазинаи дастоҳо меравад. Дастаи зинаи 20-уми Англия аз қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо маблағи бештар ба даст меорад. ПСЖ аз куҷо даромади зиёд дорад? Агар таҳқиқ шавад, шояд маккориҳои молиявии парижиҳо ошкор гардад. Аммо ҳақиқати кор ҳамин аст ки имрӯзо футбол бизнес аст. Шояд бо зурӣ, шояд бо зар, аммо ПСЖ ин мушкилиҳоро содда паси сар мекунад. Баъд аз омадани Месси эҳтимоли рафтани Мбаппе аз ПСЖ бештар шуд, аммо дар пойтахти Фаронса андешаи муқобил доранд. Онҳо мегӯянд ки омадани Месси баръакс мотиватсияи Килианро бештар мекунад. Чаро ӯ бояд ба дастаҳои дигар равад, дар ҳоле ки айни замон дар ПСЖ ҳайати қавитарин ҷамъ шудааст. Бо чунин футболбозон метавон дар як мавсим 2 Лигаи Чемпионҳоро гирифт. Дар ҳар мусобиқаи дохилию беруние ки ПСЖ бошад, фаворити асосӣ ба ҳисоб хоҳад рафт. Аммо ин ҳама дар назария чунин метобад. Дар амал ПСЖ бо чунин ҳайати қавӣ метавонад аз марҳилаи якуми плей-оффи Лигаи Чемпионҳо он тараф наравад. Омадани Месси ва дигар ситораҳо ба Париж сади роҳи рафтани Мбаппе шуда наметавонанд. ӯ қарори рафтанро баровардааст ва онро дигар кардан намехоҳад. Тибқи хабарҳо Мбаппе бо намояндаҳои худ вохӯриро анҷом дода гуфтааст ки ба ҳар роҳе набошад аз ПСЖ меравад. ҳаҷми маблағи пешниҳод кардаи дастаи харидори ӯ аҳамияте надорад. муносибатҳои Килиан бо директори варшии ПСЖ хеле бад мебошанд. Мбаппе дигар бо Леонардо ояндаи худро баҳс карданӣ нест. Президенти ПСЖ шахсан бо Мбаппе гуфтушунидаҳоро оғоз кард. Насир Ал-Хелайфӣ омодааст ки барои нигоҳ доштани ҳамлагари фаронсавӣ ба ӯ пешниҳоди муфид намояд. Аммо Мбаппе якравӣ мекунаду аз идомаи ҳамкорӣ даст мекашад.
инсайдери машҳуртарини Аврупо Фабрицио Романо ишора кардааст ки худи ҳамин сол Мбаппе мехоҳад аз ПСЖ равад, аммо ягон пешниҳод ба ӯ нашудааст ва ба эҳтимоли зиёд як мавсими дигар дар ПСЖ бозӣ хоҳад кард. Баъд аз анҷоми шартнома ба Реал мегузарад. Ҳамаи нофаҳмиҳо ва бад шудани муносибатҳои Мбаппе бо даста аз шартномаи ӯ манбаъ мегирад. Соли 2022 муҳлати қарордоди Мбаппе ба анҷом мерасад ва ӯ метавонад ба дилху даста бепул равад. Дар ПСЖ мехоҳанд шартномаи ӯро тамдид кунанд ва дар сурати рафтани ӯ ҳадди ақал ягон маблағ кор кунанд. Рафтани Мбаппе соли 2022 ба нафи Реал мешавад. ҳамаи гуфтушунидҳои парижиё бо футболбози ҷаҳон беҳосил ҳастанд. аз ҳамин лиҳоз агар мақсади асосии Мбаппе воқеан рафтан аз ПСЖ бошад, парижиё бояд ҳарчи зудтар ӯро фурӯшанд то бепул аз даст надиҳанд. ба ҳар ҳол чунин бозингари бомаҳоратро аз даст додан боиси таассуф хоҳад буд. агар Мбаппе ояндаи худро дар Париж набинад, бигзор равад, аммо ҳарчи зудтар то аз рафтанаш як фоидаи ба ПСЖ бошад. як тасаввур кунед, агар Мбаппе ба Реал раваду, Роналду ба ҷои ӯ ба Париж ояд, он гоҳ сегонаи хатти ҳамла бо иштироки се бозингари беҳтарини сайёра ташкил мешавад. оё инро шумо намехостед дӯстон? барои зери роҳбарии Почеттино бозӣ кардан дар ҷамоатҳои таълимӣ ва тамринӣ пеш аз мавсимӣ бояд сахт меҳнат кард. қувваи дастаи ӯ дар интизом ва шиддатнокист. дар ҳамаи дастаҳои ӯ дар Испаньол, Саутгемптон ва Тоттенхэм ин чиз дида мешуд. дар зарфи ним соли фаъолияташ дар ПСЖ ӯ дар байни ду нақша бозии дастаро ба роҳ мемонад. якум машқҳои вазмин, дуюм дар тамринҳо даста хеле фаъолона машқ мекарданд ва футболбозон дар вақти бозиҳо ҳаракатҳои бештарро анҷом медоданд. аммо Почеттино водор шуд ки бо иштирок накардани бозингарони хатти ҳамла дар прессинг идеяҳои худро дар амал татбиқ карда наметавонад. барои ҳамин дар ПСЖ бесару сомонӣ буд, даста бозии заифтарин нишон медод. дар замони шайхҳо аз ҳама натиҷаи бадро маҳз Почеттино дорад. қаҳрамонӣ аз даст рафт, аммо чанде пеш шартномаи ӯ то соли 2023 тамдид карда шуд. ба ӯ боварӣ доранд. баҳонаи аз даст додани қаҳрамонӣ надоштани тайёрии пеш аз мавсимӣ буд ки барои Почеттино аҳамияти бузург дорад. соли ба миён меояд ки тобистони ҷории Почеттино аз ПСЖ чӣ гуна дастаро месӯзад. чун ҳамеша анҷом додани машқҳои вазмину фаъол ва сохтани механизми ягона ё ӯ мақсад дошт то коре кунад ки даста баланси хуб дошта бошад. акнун ин ҳама муҳим нест, чунки ба даста Месси омад. акнун Почеттино як роҳ дорад ба пуррагӣ иваз шудан. ӯ акнун бояд аз мураббие ки бозиро ба биниши худ ба роҳ мемонад ба мутахассисе табдил ёбад ки бо дар назардошти футболбозони дар ҳаят дошта бозиро роҳандозӣ мекунад. аз як мураббии системавӣ ба менеҷери ҳаят мубаддал шавад. бо душворӣ ба ин касб бовар мекунанд. бо эҳтимоли зиёд Почеттино кӯшиш мекунад то бо дар назардошти биниши худ баланси ҳаятро пайдо кунад. бояд қоил шавем ки он тавре ки ӯ мехоҳад даста бо он бозӣ нахоҳад кард. ин маънои онро дорад ки ӯ боз дар мобайни ду нақша боқӣ мемонад. баъзеҳо дарк намекунанд ки Почеттино бо чунин футболбозон чӣ кор хоҳад кард. ӯ бори аввал бо чунин шумораи зиёди ситораҳои саршиноси футбол фаъолият хоҳад кард, дар ҳоле ки Зидан бекор аст ва ӯ барои кор бо чунин футболбозон офарида шудааст ва ҳамон сегонаро ӯ тамрин диҳад. ба инаш чӣ мегӯяд? намехостед ки Зидан, Месси, Роналду ва Неймарро бахш диҳад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар панои Аллоҳ.